13 ایون президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ дар маросими муаррифии оркестри кӯдакон ва наврасони муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуданд. дар барномаи консертӣ бахшида ба муаррифии оркестри кӯдакон ва наврасони муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонӣ асарҳои композиторони тоҷик ва ҷаҳон бо иштироки хонандагони коллеҷу мактабҳои махсуси мусиқии ҷумҳурии тоҷикистон аз қабили коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобоқулов, мактаби интернати миёнаи махсуси мусиқии ҷумҳуравӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ, мактаби интернати миёнаи махсуси санъати ҷумҳуравӣ ба номи Миратулло Атоев иҷро гардид. дар нахустин консерти ҳунармандони навраси оркестри давлатии симфонӣ шеърҳои шоирони маҳбуби шинохтаи кишвар Муҳаммад Ғоиб, Низом Қосим, Ҷамолиддин Каримзода ва Даврони Давлат дар васфи Тоҷикистон, Модар, Душанбе ва оҳангҳои композиторони ҷаҳонӣ Моцарт, Бетховен, Камбиз Муждаҳӣ, оҳангсозони тоҷик Фарҳод Зикир, Ибодулло Машраб, Саидқул Билолов, Амирбек Мусозода, Далер Тиллоев, Шӯҳрат Ашуров ва Бахтовар Давлатов бо санъати воло иҷро карда шуд, ки аз тарафи иштирокдорони чорабинӣ бо кафкӯбиҳои пурмавҷ истиқбол ёфт. мавриди зикри хос аст, ки оркестри симфонии кӯдакон ва наврасон дар ҳайати кӯдакону наврасони лаёқатманд ба ҳайси захираи кадрҳои академии санъат бо иқдоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 7 апрели соли 2024 дар назди муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонӣ таъсис дода шуда буд. ҳоло теъдоди ҳунармандони ин оркестри симфонӣ 78 кӯдаку наврасро ташкил медиҳад. муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бошад. бо иқдоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи августи соли 2016 таъсис ёфта буд. оркестри кӯдакон ва наврасон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид баҳри шиносоӣ бо олами мусиқии касбӣ, тарбияи истеъдодҳои ҷавон дар соҳаи санъати мусиқӣ, баландбардоштани маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба ҳунари баланди иҷрокунандагӣ ва рушди қобилияти навозандагии ҷавонон таъсис дода шудааст. бояд гуфт, ки аксари ҳунармандони имрӯза ғолибони озмуни ҷумҳуравии тоҷикистон, ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноӣ китобаст мебошанд. ҳунарнамоии волои ин ҳунармандони наврас бори дигар собит менамояд, ки иқдомҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба эълону роҳандозии чунин озмунҳои ҷумҳуравӣ, ки ҳадафи аслиашон дарёфту кашфи чеҳраҳо ва истеъдодҳои нав дар миёни кӯдакону наврасон мебошад, меваҳои ширин ба бор овардан ва минбаъд ҳам хоҳанд овард. ёдовар бояд шуд, ки бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оркестри давлатии симфонӣ бо асбобҳои муосири торӣ, нафасӣ ва зарбию навозандагии хос ва бинои алоҳида таъмин гардид. бино бо тарҳи замонавӣ ва мутобиқ ба фаъолияти эҷодии муассиса таъмир карда шуда, аз ибтидои соли 2018 расман ба истифода дода шуд. ҳоло ба ҳайати оркестр зиёда аз 127 мутрибу мутахассиси ҷавони хатмкардаи мактабҳои мусиқии касбии дохил ва хориҷ ҷалб карда шуданд. ба муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон мутрибони касбӣ тахассусӣ аз ҳисоби хатмкардагони консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабшо Сатторов, донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ва коллеҷу мактабҳои махсуси мусиқии ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси озмун шомил гаштанд. оркестри давлатии симфонӣ дар тӯри фаъолияти худ ба шаҳру ноҳияҳои кишвар ва ба давлатҳои хориҷ аз ҷумла ба Федератсияи Русия, ҷумҳурии Беларус, ҷумҳурии Исломии Эрон, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Узбекистон ва Озарбойҷон сафарҳои ҳунарӣ анҷом додааст. баъди анҷоми барномаи нахустини консертии оркестри кӯдакон ва наврасони муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳунару истеъдоди ромишгарон баҳои баланд доданд.
ضمن صحبت صمیمی با اهل هنر سرور دولت محترم امامعلی رحمان برای انتخاب و تعلیم و تربیت کادرهای جوان و آینده‌دار ساحه و سهمگذاری در رشد فرهنگ کشور به مسئولین دستور و توصیه ها دادند.